салому алейкум дӯстони азиз, боз як хонаи фурӯшӣ манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, ҷамоати Гулистон, деҳаи Орзу, яъне ки ба назди ҷамоати Гулистон наздик аст. Хонаро тамошо кунед дӯстони азиз, гирдош маҳкам аст, ҳамсоя ҳамаш ҳаст, бемалол зинда карда мегирад. Ипара ина леманарни гуфтаги ҷо аст, яъне ки деҳаи Орзу аст дӯстони азиз. Бисёр кас мумкин медонад. Хулас назди раҳа нигоҳ кунед дӯстони азиз. Раҳ иса аст, исадан бо раҳ меравад, ҳамаш 100% трансформатор наздик аст, иса бо кӯча меравад. Хулас ҷамоати Гулистон центрда наздик аст. Мактаб, яъне ки мактаби 51, балниса ҳамаш наздик аст, яъне ки бозордам наздик аст. Тақрибан 1.5 километр мебурад. ҳавлиро медорем, тамошо кунед дӯстони азиз. Хоб, акнун тамошо кунед, ҳавли обши 9 соти қайд дӯстони азиз. Гирдош ҳамаш маҳкамае, агород ҳаст. Масъалаи об бошад, об ҳаст. Бо 35 куба ҳавз дорад. Акнун 35 куб чанд тонн мешавад, худатон ҳисоб китоб карда мегиред. ҳавлиш стяжа кардагӣ, чайлоб дорад, ангури Хусайни аст. Акнун ипара ҷои ҳезамонак, якм даромадгоҳ ипара душувой мешавад дӯстони азиз, яъне ки баня ҳаст. Баня ина дӯстони азиз. Хулас акнун дарон омада хай нишона метем. Хулас баня болош 500 литра бочка мондагӣ об, ҳама барои баня, стирани машина, ошхона, ҳама ҷо об меравад. Исум бошад дӯстони азиз, ана ошхона, дего мондагӣ тандур ҳаст. Тамошо кунед. Рафтан мегирем дӯстони азиз. Ҳавлиро тамошо кунед. Ҳавли агород ҳаст 100%. Ипара ина крават ҳаст. ҳавз ипарада ина 35 куба. Бемалол мошина оварда пур карда мегирад. Бо шланқатиам пур карда мегирад. Об ҳаст. Як 300 метр пас поёнда ариқ аст. Исум бошад дӯстони азиз, кухня аст. Кухнишам якам хел нишон дода мерем. Кухни ин парадам мисол ана об овардаги шлангош ҳаст. Мақсад шлангода об ай болои бочка омада мекунад. Хонаро тамошо кунед. Хона дӯстони азиз, семло қати бардоштаги, боло кришаш аз бидин шприд аст. Ина ипара чайлобура бинен, ангур 100%, ипара бо тапчан карда мондаги бемалол шишта салқинада авқот хӯрда мегиред. Ана дӯстони азиз, и хонамон меҳмонхона ҳаст. И қафои хона аст. Гирдои хона ҳамаш маҳкам аст. Маҳкам кардаги таш стежка аст. акнун ҳозир меҳмонхонаша барои шумо нишон медиҳем. Тамошо кунед дӯстони азиз, меҳмонхона. Хоб, хона тақрибан 7 ба 3 меброя. Хона дароз аст, меҳмонхонаи калон аст. хай бо плюс минус ҳисоб китоб кардан мегиред. Болош гипсокардон, таш стяжа кардаги, ойнош пластик мондаги меҳмонхонаи калон аст. акнун бошад дӯстони азиз, и хонамон мезгарем. Трезош ҳамаш пластик мондагиай. тамошо кунед. Ина пара бинед дӯстони азиз, калидор. И пара ина калидора тамошо кунед. Якта, дута, се хона ҳаст. Ин калидормон дарозиш тақрибан 5.5 ба 1.5 мешавад. тамошо кунед. Хоб, исм медороем. Иҷадам як хонамон ҳаст. тамошо кунед. ина хонара бинед. И хона 3 ба 6 мешавад. тамошо кунед. Печка мондаги барои зимистон бемалол шумо туташа буровардан мегиред. Телевизор ҳамаш пластик аст. дӯстони азиз, хона семблоки сафед қати бардоштагӣ. ҳозир дига хонашам нишон медиҳем. тамошо кунед дӯстони азиз. ин хонамон хоб 2.5 ба 5 меброяд тақрибан. 2.5 ба 5 ёки 4.5 ҳам хел аст, плюс минус. Хона тақрибан 2.5 ба 4.5 бо плюс минус ҳаст. хай омада ҳама хонаош таш стеша кардаги. Накун бо дигим хонаша мебинем. Хоб, ин хона гирдош утеплит кардаги, гипсокардон монда, утеплит кардаги хона зимистона бемалол шишта мегиред. Таш бошад, ана стяжка аст. ҳама хонаш трезош пластикиви ҳаст. Размери ям ҳамуай 2.5 ба 4.5 ҳаст, як хел аст. Ана кун дӯстони азиз, боз берун мебирем. Ҳавлиро дӯстони азиз, боз як бор дига тамошо кунед. Бо қафои ҳавлӣ мезгарем. 9 сотиқ. ипара ина помидору, ниҳолҳои шафтолу, зардолу, слива ҳамаш аст. агородуш хушрӯ аст, яъне ки ниҳол шунонден, деҳқонӣ карден, худоҳад ҳосила нағз метиҳад. ина гирдои хона ҳамаш маҳкам аст. ипара ина хоҷатхона мондаги шунад, хоҷатхона ҳаст. ина қафои хона ҳамаш стеша карда мондаги. хулас хона боз як бор мефаҳмонем, семблоки сафед қати бардоштаги мустаҳкам аст.
خب حوالی 9.5 سوتیق нархш бошад дӯстони азиз 380,000 сомон иншоалло бо муомила дорад договор мешавад. манзиламон ноҳияи ҷаводин балхӣ ҷамоати гулистон деҳаи орзу яъне ки лиманарни ба сентри гулистон наздик аст. тақрибан 1.5 километр 500 метр айраи калон дӯстони азиз. хулас бемалол занг зада муроҷиат кунед. ҳавлиро дидед 9.5 сотиқ масъалаи об муаммо нест, об ҳаст, ҳавзам дорад, светам муаммо нест. бемалол омада харидорӣ кардан гиред. рақамҳо дар зери навор бемалол занг зада муроҷиат кунед. касоне ки ба ҳамин гуна хунаи фурӯшӣ дар кор бошанд марҳамат бемалол омада харидорӣ кунед. саломат бошед. дӯстони азиз як бор дига мефаҳмонем. ис тарафи гулистон сентр меравад. як 600 метр пас гулистон сентр айз омадани ишон қишлоқ аст. ҳамин омадем ҳамин паврод мекунем где-то як 600 метр пас ҳамон хонаи фурӯшимон аст.